Салом алейкум атони азиз. Ина дидестин ин дору ма вай тёр кардагиам. Сиёҳдона чӣ мегӯянд, хокаи сиёҳдона, асал ва равғани сиёҳдона тайёр кардагим. Банкачаи бин да банкачаи гирифтагӣ шуштагӣ тоза кардагим. Да михе банкача дору тайёр кардагим. Дина гуфтам ку имрӯз касал шудам, хабар дод мара гири пешаи Рамазон. Ами истеъмол кардам. Ани чӣ буд, қистул ҳинд буд. Қистул ҳинд капсула гирифта карда будем, да даруни равғани сиёҳдона гирифтагиам. Инаиш 4 нитмин дестин чият капсула ина даи равған гирифтагим. Барои чӣ мегӯям, да тана гуфтам ку вай мекунем, мешакем, массаж мекунем дасту почотона, қафаси сина, пуштотона, мисол шушотона, гулутона аз берун вай мекунем, массаж мекунем сиёҳдона, қати равғани сиёҳдона, да даруни ҳамаи сиёҳдонаро даво видео гузаштагӣ вай карда нишонда ку ваям яъни фирмаи Himaniya дестин, Himaniya. Инаи маззае. Ини мазза гуфтам ку да биним вай кардам, молидам аз даруну пешонима массаж кардам. Из вай буда истеҳсоли чия Покистон. Инаҳа санфи Пакистани ҷумҳурияти Пакистони Исламия навистагиай. Дестин инаи чизи мазза. Ами мазза ами да Тоҷикистон харида будем, ами мазза 2 дона харида будем 2022 сол. Якташ тасаввур мекунед 3 сол қариб мо истифода бурдем. Инаиша навбу гирифтем, инаиша истифода бурдем. Камтарак мегирин, да бинитон мемолен ранги, ё агар ки балзам вай буд ку звёздочка буд, ёдтон ҳастед, бӯи тезӣ дошт. Ям хел бӯи тезӣ дорад, lekin бӯи приятне, хел чашмро гӯшон сӯхта намегирад. Аҷоибе, анамир агар ёвем ку Тоҷикистон як ҷо ки бинем Himaniya, фирмаи Himaniya, дидед ина Himani ном дорад. Баъд чиз истеҳсоли Покистон будааст. Лекин инаиш истеҳсоли ма худам тоҷикистонӣ дору ма худам тайёр кардагим. 3 доруае инҷода. Хокаи сиёҳдона, сиёҳдонаро чӣ донаша мегирен, дар чӣ хока мекунен, дар чӣ мегӯянд, кафемокада. Баъд ана мегирен, мисол ки 250 граммша гирен, 250 грамм хокаи сиёҳдона мисол мегирен, баъд ор кишид, аммо як қошиқи сиёҳдонаро хокаша мегирен, як қошиқ асал, як қошиқ равғани сиёҳдона як ба як мекунед, як қошиқ сиёҳдона, як қошиқ хокаи сиёҳдона, як қошиқ равғани сиёҳдона, як қошиқ асал. Ани михел баъд вай мекунед, як ҷоя мекунед, ҳар сеш як ба як мегирен и вай мекунед, чӣ мегӯянд, алараш карда тайёр мекунед. Ва вақте ки мисли ма ки ягон мисол шамол хӯрден, мисол ки ёки чӣ беморе ки боша, мисол истеъмол карда метавонед. Саҳар ва бегоҳ дар дили наҳор якборӣ истеъмол мекунед, қошиқчаи хурд қати накунед. Лекин мисли ман агар грип шуморо хабар дод, 2 соат пас як қошиқ чай менӯшед, оби гарм қати накунед. Лекин инира доим дар бинитон молида местед, то оне ки бинитон обуш вай нест шавад, то рехтани оби бинитон нест шудан. Ай равғани сиёҳдона гуфтам дар даруни хеле дохтагиам, айна дар ҳама ҷотон дасту почоатон, миёнотон, чӣ мегӯянд, қафаси сина ҳама ҷотон мешакен, комплекс мешавад. Баъд иншоалло ки шифо меёбед. Аллоҳ таоло дардам раҳмати худованд аст, шифоам худованд худаш медиҳад. Баъд об менӯшен, ғайри об чиққа менӯшен, чиққа оба менӯшен, оби гарм менӯшен, мисол ки пешобам одам ки кард хуба, об менӯшен пешоб. Баъд амин ояти чиро хондан гирен, аъузу биллаҳи мина шайтони раҷим, фа иза маридту ва ҳува яшфини. Садақаллоҳул азим. Вақте ки ман бемор шудам, худованд ба мо шифо медиҳад. Ани мирам хонда истемам, амина мехонам. Вақте ки ягон ҷо мисол бемор шудем чиштем, дар худам мехонам, дар духтарчаам мехонам. Хоб, ами хеле навигариҳо дар чӣ мегӯянд, олами медитсина, дар олами чӣ мегӯянд, тибби набавӣ, Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Хоб, зинда саломат хонава сарбанд бошед. Баъд подписаться, чӣ мегӯянд, лайк мондану поделиться фаромӯш накунед, ба шиносотон роӣ кунед. Хоб, анами хел.